дуруд, ман Осим Орифпур, муаллими забони тоҷикӣ. дар дарси нахустин мо дар бораи овози о бо шумо суҳбат карда будем. чӣ тавре ки гуфта будем, дарси навро аз такрори дарси гузашта оғоз мекунем. дар дарси аввал 12 калима барои аз худ кардан дода шуда буд. ман бовар дорам ки шумо онҳоро азёд кардед. аммо мехоҳам ҳоло якҷоя онҳоро такрор кунем, то ин ки дар хотирамон хубтар нақш бандад. об, осмон, борон, бозор, орд, нон, бодом, осон, одоб, боодоб, доно ва модар. дар дарси навбатӣ мо овозеро меомӯзем ки талаффузи он низ бисёр осон аст. ин овози и ва ии дароз мебошад. дар талаффузи фонемаи и нӯги забон ба дандонҳои поёни пеш ҷафз мешавад. ҳангоми талаффузи и забон чандон тарang намешавад. кафи он каме ақиб меравад, шакли сурохи даҳон бошад, паҳн мешавад. овози и вобаста ба вазъияташ дар таркиби калима кӯтоҳ ва дароз талаффуз карда мешавад ки истилоҳи и кӯтоҳ ва и дароз ба ҳамин чиз вобаста аст. ҳангоми талаффузи овози и шахс гӯё табассум мекунад. аз инро дар вақти аксбардорӣ суратгир хоҳиш мекунад ки мо калимаи панирро талаффуз карда бошем. и кӯтоҳ дар оғоз ва мобайни калимаҳо меояд. масалан, инсон. дар зиндагии инсон бояд намунаи ибрат бошад. ибрат. инсоне ки зиёд китоб мехонад, шахси комил ва донишманд мегардад. китоб. калимаи дигаре ки мехоҳам шуморо бо он шинос кунам, ин ситора аст. ситора. калимаҳои панир, инсон, ибрат, китоб ва ситораро дар хотир гиред. и дароз шакли заданоки садоноки и буда хоси забони тоҷикист. ин овоз ҳамеша дар охири калима омада зада қабул мекунад ва дароз талаффуз мешавад. аз ин рӯ онро и дароз ё ин ки и зада мегӯянд. ҳоло бо якчанд калимаҳое ки бо и дароз ба охир мерасанд шинос мешавем. моҳӣ. дар дарёву обанборҳои тоҷикистон моҳиҳои гуногун зиндагӣ мекунанд. ҳамчунин якчанд фермаҳои моҳипарварӣ низ мавҷуданд ки бо моҳипарварӣ машғуланд. калимаи дигар аҳолӣ мебошад. аҳолӣ. сабзӣ. сабзӣ яке аз сабзавотҳои серистеъмоли аҳолии кишвари мо ба ҳисоб меравад. қариб дар тамоми таомҳо аз он истифода мебаранд. дар тоҷикистон бештар сабзии сурх ва дар баъзе аз минтақаҳо сабзии зардро парвариш мекунанд. калимаи дӯстӣ. паймони дӯстӣ бастан ва онро то дер нигаҳ доштан кори саҳлу сода нест. барои интихоби дӯст инсон набояд ба вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодии ӯ нигоҳ кунад, балки ба ботину поквиҷдонияш аҳамият диҳад. бозӣ. дар ин калима низ и дароз истифода шудааст. қайчӣ. қайчӣ яке аз ашёи рӯзгор ба ҳисоб меравад. хонае нест ки дар он қайчӣ мавҷуд набошад. гарчанде хонуми хонадон аз илми дӯзандагӣ бехабар аст, аммо ҳатман қайчӣ харидорӣ мекунад, зеро зарур аст.
калимаи сайёҳӣ. Тоҷикистон чанд соли охир мекӯшад ки ба сафи кишварҳои сайёҳӣ ворид шавад. аз ин рӯ ба фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ аҳамияти бештар медиҳад ва сабукиҳо дода шудааст. дар кишвари мо маконҳои дидании хеле зиёд аст. агар то имрӯз ба тоҷикистон наомадаед, пас даъват мекунем, марҳамат, барои саёҳат ба кишвари мо биёед. бояд гуфт ки агар пас аз и дароз овози дигар ояд, он гоҳ и дароз ба и оддӣ табдил меёбад. ҳоло бароятон чанд мисол меорем. моҳӣ бо илова шудани и яъне бандаки изофӣ ба ибораи моҳии тилло мубаддал мегардад. ба ҳамин монанд аҳолӣ, аҳолии бисёр. дигар калима дӯстӣ, дӯстиро завол нест. бозӣ, бозиҳои зимистона. қайчӣ, қайчии тез. тамошобинони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми дарси навбатӣ. биёед он калимаҳое ки дар дарс гуфта шуданд такрор мекунем. шумо дар дафтаратон ин калимаҳоро қайд кунед ва то дарси навбатӣ аз худ намоед. панир, инсон, ибрат, китоб, ситора. ин калимаҳо бо и кӯтоҳ сохта шуданд. моҳӣ, аҳолӣ, сабзӣ, дӯстӣ, бозӣ, қайчӣ ва сайёҳӣ. ин калимаҳо ба воситаи и дароз сохта шуданд. ин бор низ барои аз худ кардан 12 калима барои шумо дода мешавад. бо шумо будам ман Осим Орифпур. то дарси дигар, худоҳофиз.